барномаи фарҳанги ҳуқуқӣ бо мақсади баландбардоштани сатҳи маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон, тарғиби арзишҳои демократӣ, мустаҳкам намудани институти ҳуқуқи инсон, баланд бардоштани мақоми қонун, тарбияи шаҳрвандон дар рӯҳияи эҳтиром нисбат ба он ва таъмин намудани волояти қонун, ташаккул додани низоми устувори рафтори ҳуқуқӣ, оштинопазирӣ нисбат ба ҳама гуна ҳуқуқвайронкунӣ ва ногузир будани масъулияти ҳуқуқӣ, эҳтиром ва риояи Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон, қонунҳо ва санадҳои меъёри ҳуқуқии дигар, баланд бардоштани ҳисси ватандӯстӣ, тақвияти рағбати шаҳрвандон ба донишҳои соҳаи ҳуқуқ, васеъ намудани дастрасии шаҳрвандон ба иттилооти ҳуқуқӣ, иштироки фаъолонаи шаҳрвандон дар фаъолияти ҳуқуқиҷодкунӣ ва паст гардидани сатҳи ҳуқуқвайронкунӣ пешниҳод мешавад. салом бинандагони гиромӣ, барномаи фарҳанги ҳуқуқӣ аст аз телевизиони Тоҷикистон. манзури шумо чӣ гуна ки ба ҳамагон маълум аст, пешвои муаззами миллат президенти кишвар ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми ироннамудаи худ ба Маҷлиси миллӣ ва Маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии Ҷумҳурии Тоҷикистон соли 2024-ро соли маърифати ҳуқуқӣ эълон намуда буданд. ғайр аз ин, дар соли 2024 моҳи ноябр мардуми кишвари мо 30-солагии қабул гардидани ҳуҷҷати сарнавиштсози миллати тоҷик, Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистонро ҷашн мегиранд. бинобар ин мавзӯи имрӯзаи мо шарҳи мазмуну муҳтавои моддаи 1 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. моддаи 1 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон муайян намудааст ки Ҷумҳурии Тоҷикистон давлати соҳибихтиёр, демократӣ, ҳуқуқбунёд, дунявӣ ва ягона мебошад. Тоҷикистон давлати иҷтимоӣ буда барои ҳар як инсон шароити зиндагии арзанда ва инкишофи озоданаро фароҳам меорад. ҷумҳурии Тоҷикистон ва Тоҷикистон ҳаммаъноянд. моддаи тафсиршаванда боби аввали Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон асосҳои сохтори конститутсиониро ифтитоҳ намуда, дар он муҳимтарин хусусиятҳои ҳуқуқию давлатӣ, принсипу усулҳои бунёди давлатдории Тоҷикистони муосир ифода ёфтанд. бори аввал дар таърихи давлатдории тоҷикон Конститутсия аз номи халқ не, балки бевосита аз ҷониби халқ бо роҳи райпурсии умуми халқӣ қабул карда шуда ва худи халқ муаллифи ормонҳои ин ҳуҷҷати сарнавиштсоз гардида масъулияти амалӣ намудани меъёрҳои онро ба уҳда гирифтааст. Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон шакли идораи давлатро ҳамчун ҷумҳурӣ муқаррар кардааст ки он аз номи расмии давлат бармеояд. дар қисми аввали моддаи тафсиршаванда баъд аз ибораи Ҷумҳурии Тоҷикистон давлати соҳибихтиёр омадааст ки ин гувоҳи аҳамияти аввалиндараҷа доштани соҳибихтиёрӣ дар фаъолияти давлат мебошад. соҳибихтиёрии Тоҷикистон пеш аз ҳама дар он ифода меёбад ки давлат самтҳои асосии сиёсати дохилиро усулҳои тараққиёти худро дар соҳаи иқтисодӣ, иҷтимоӣ, фарҳангӣ ва ғайра дар сиёсати хориҷӣ бошад, тарзу усулҳо муносибат бо давлатҳои хориҷӣ ва умуман ҷомеаи ҷаҳониро мустақилона муайян менамояд. дар моддаи тафсиршаванда баъд аз мафҳуми соҳибихтиёр тавсифи дигари ҳуқуқии давлатӣ ё худ яке аз шаклҳои реҷаи сиёсӣ мавҷуд будани реҷаи демократӣ омадааст. дар сиёсати ҷаҳонӣ давлатҳои демократиро шартан ба ду нав демократияи собиқадор ё ки кӯҳна мегӯянд ва демократияи нав гурӯҳбандӣ мекунанд. воқеан асли демократия ҳокимияти халқ аст. ҳокимияти халқ бошад дар ду шакл зоҳир мегардад: дар шакли демократияи бевосита, яъне қабули қонунҳо ё ҳалли масъалаҳои ҳаётан муҳим дар интихобот ва райпурсӣ, ва дар шакли демократияи намояндагӣ, яъне ба воситаи мақомоти аз тарафи халқ бевосита интихобшудаи намояндагӣ. баъд аз мафҳуми демократӣ дар моддаи мазкур ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун давлати ҳуқуқбунёд тавсиф шудааст. нишонаҳои асосии давлати ҳуқуқбунёд волояти қонун, риояи ҳифзи ҳуқуқу озодии инсон, таҷзияи ҳокимият, масъулияти байни ҳамдигари давлат ва шахсият ба шумор мераванд. ин нишонаҳо дар боби аввали Конститутсия инчунин дар бисёр қонунҳои дигар инъикос ёфтанд. бори нахуст давлати ҳуқуқбунёд дар эъломияи соҳибихтиёри Тоҷикистон таҷассум ёфт ки Конститутсия бошад кафолатҳои онро муқаррар намуд. мустақиман амал кардани меъёрҳои қонуни асосӣ, афзалияти ҳуқуқу озодиҳои инсон аз рӯи принсипи таҷзияи ҳокимият ба роҳ мондани фаъолияти мақомоти ҳокимияти давлатӣ, ҷузъи таркибии низоми ҳуқуқи ҷумҳурӣ, эътироф шудани санадҳои ҳуқуқи байналмилалӣ, ташкили суди конститутсионӣ ва чанде дигар омилҳо ва шартҳои муҳими давлати ҳуқуқбунёд аз ҷумлаи ҳамин кафолатҳост.
дахлнопазир эълон шудани ҳуқуқи фитрии инсон ва ба уҳдаи давлат вогузоштани на фақат эътироф балки риоя ва ҳифзу ҳуқуқи озодиҳои инсон ва шаҳрванд аз нишонаҳои муҳими давлати ҳуқбунёд мебошад.